Раҳматуллоева Муянсар. Муянсари азиз, и ҳамчун фарзанд шудагиадама беҳад дӯсташ медорам барои активный буданаш. Шахсе ки нигоҳ кунед, чӣ кора буд мекунам Муянсар дар группа. Шахсе ки дар группаи мо камбизоатҳоро ёрдам мекунем, ку главари ҳамун группа фонди хайриявида ҳамаро Муянсар меёва, проверка мекуна, мехара, мебара, метия. Ҳамаи ҳамин корҳо дар душти Муянсар аст. Ҳамира Муянсар беҳтарин кора. Раҳмат, ки имрӯз миннатдории хидмат барои ту мерасонем, ки ҳамроҳи ман кор мекунем. Ва мо имрӯз Муянсара барои закреплённый золотой директор шуданаш ва офиси кушодагиш ҳатман бо отдельный туҳфа барои офис доставка мекунем. И раҳматнома ва ангуштарин барои закреплённый звание золотой директор. Безева Гулру. Апай Гулру, мо гурӯҳҳомона оғоз мекунем. Зане ҳаст, ки новобаста ки звание паст дошт, нав директор буд, лекин ай худаш расход мекард барои дабари ман буданаш. Доғистон рафт, Москва рафт, куҷоҳое ки нарафт. Ҳамчун модари дуюм ман қабул кардагимшона дар ҳаёти зиндагим. Худо кунад, ки апаи Гулру тезтарак партнёри Фаберлик шавад. Шумо лоиқи беҳтаринҳоем. Апаи Гулру ба наздикӣ звание золотой директория маҳкам кардам ва имрӯз аз тарафи ман яке аз ангуштарини тилло мегиранд барои звание маҳкам кардагишон. Олимова Манзура. Ҳамун садои фораме ки гӯш мекунӣ, бо мекората гӯш кунӣ, бо мекората гӯш кунӣ, ҳамин роҳат мекунӣ ай садош. Ана ҳамин Манзура ҳай, ки видеои бомбический мекунад. Ва мо ай Манзура ҳамамон хоҳиш мекунем, ки ҳадди ақал дар як ҳафта ду видео.